салом бинандагони хабартинҷӣ. Чӣ хеле ки мо шумо медонем, дар моҳи марти соли равон гӯям мешавад, ин январ наздик омад ва чӣ хеле ки мебинед, коронавирус ҳама ҷуро паҳн шуд ва аз сабаби ҳамин муҳоҷирони мо ҳамагӣ инҳо натавонистанд кор кунанд ва натавонистанд раву биё кунанд ба ватанашон. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки мо дида истодаем, аз ҳукумати мо дирӯз Рустами Эмомалӣ омодагӣ буд ва ба бархел чизҳои асосии корҳо дар муҳоҷират ва ба баъзе дигар қонунҳоро баррасӣ карданд ва онҳо гапҳо ҳамаш пухта шуданд ва инҷо мо мебинем, ки дар тӯли тобистони 2021 моҳи май ё июн аниқаш роҳҳо кушода мешаванд, самолёт кушода мешавад ва ҳавоӣ ва заминӣ. Ҳамаи мо метавонем раву биё кунем, как пештар чӣ хеле мерафтед меомадед, ҳамин тавр мешавад. Ва чӣ хеле ки ҳозир гуфтем, бозам муҳлати муҳоҷирон дароз мешавад дар Россия. То 15 декабр буд, вале то 15 январ мешавад. Ин аниқ аст. То 15 январ хоҳад шуд, барои он ки то ҳол ин вирус нарафтааст ва ҳамаи мо медонем, ки пеш то январ, то март ҳеҷ чиз изменид намешавад. Барои ҳамин, дӯстони азиз, шумо бояд фикр кунед, фикри рафтанатонро кунед ва фикри ман ҳамест, ки худдорӣ кунед ва наравед. Ҳозир наравед, чунки агар равед, пушаймон мешавед ва ин аниқ аст, ки моҳи май, июн мекушоянд роҳҳоро. Мо ҳамао метавонем раву биё кунем ва документҳоямон соз мешавад ҳамаш. Мана ҳозир шумо метавонед без патент, без регистратсияам гаред мешавад. Ҳеҷ чиз намегӯн, шумо ба ягон чиз намегӯн. Сабти номи патент, иҷозатномаи истиқомат ва дигар ҳуҷҷатҳои муҳоҷирон бекор карда намешаванд ва хориҷиён ихроҷ ё депорт ҳам намешаванд. Ҳеҷ гап намешавад дар ягон давлат. ғайр аз ин, дар муддати ним сол дар хориҷ будани шаҳрвандони хориҷие, ки дар Русия иҷозатномаи иқомат доранд ё иштирокчии барномаи давлатӣ шуданд, нақси қонун ҳисобида намешавад. ва шумо, дӯстони азиз, чӣ хеле ки фаҳмидед, инҷо ҳамин хеле савол шуда истодааст, ки дар тамоми студентҳо ва муҳоҷират фарқ надорад дар куҷое кор мекунед намекунед, ҳеҷ кас шуморо ҳақ надорад депорт кардан. Барои ҳамон ба ҳазур гардед ва чӣ хеле ки гуфтем, чӣ ягон кас информатсия ки дошта бошад, ҳатман нависад дар таги комментария. Чӣ хеле шуда истодааст вазъият. Албатта нависед, лайк кунед ва паҳн кунед видеоро.